салом дӯстони азизам, ба канали Кулчақанд хуш омадед. Боз як захираи дигар барои зимистон аз тамашк, мураббои сард аз тамашк, яъне сард ба хотири он ки онро намепазем, танҳо дар яхдон нигоҳ медорем. Барои як коса тамашк як коса шакар мегирем ва ҳамин хел қабат ба қабат шакару тамашкро рӯи ҳам мерезем, яъне як дар як, ва мегузорем ки тамашк об кушояд. Тақрибан ин 10-12 соат вақтро мегирад ва ин тарзи захира кардани тамашк бисёр фоидаовар аст, зеро витаминҳои он то зимистон ҳифз мешавад. Ва онро каме такон медиҳем ва мегузорем ки об кушояд тақрибан 10-12 соат. Баъди об кушоданаш бубинед дӯстони азиз, аллакай об кушодааст, шакар ҳал шудааст ва онро ба зарфҳои дилхоҳ мегирем. Инҷо ман боз дигар захираҳои зимистониро омода карда истодам. Дастури инҳо ҳама дар сафҳа ҳаст, метавонед бубинед. Ва дар зарфҳои дилхоҳ тамашкро, мураббои тамашкро мебардорем. Агар оилаи калон бошад, зарфҳои калонтар, агар оилаи хурд бошад, зарфҳои хурд гиред беҳтар аст. Ҳамон андоза ки зимистон лозим аст, бароварда истифода мекунед. Дар зимистон инро бевосита истифода кардан мумкин аст, пухтан мумкин аст, дар десертҳо, дар торто, хулас дар ҳар чизе ки ба шумо писанд аст метавонед истифода кунед ва хеле фоидаовар аст. Нӯшиҷон азизон.